Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, шаби гузашта Хамзат Чимаев аз муҳориба зидди Роберт Уитакер даст кашид. Аз сабаби нохуб шудани саломатӣ Хамзат маҷбур шуд ки аз ин муҳориба даст кашад ва Дана Вайт навор карда расман рақиби нави Роберт Уитакерро эълон кард. Акнун рӯзи 22 июн дар муҳорибаи асосии турнир UFC Fight Night дар Арабистони Саудӣ Роберт Уитакер бо Икрам Алискеро вомехӯрад. Икрам бояд ки рӯзи 16 июн баромад мекард, лекин акнун рӯзи 22 июн дар муҳорибаи асосӣ баромад мекунад. Дана Вайт ҳамчунин ба Хамзат саломатӣ хост ва гуфт ки ҳарчи зудтар бозгашти ӯро интизор мешавад ва мо низ бо Дана Вайт ҳамроҳ шуда ба Хамзат Чимаев саломатӣ хоҳонем. ва дӯстон, бо ин тағйиротҳо дар UFC ба анҷом нарасид ва яку якбора муҳорибаи асосӣ ва дуюм муҳорибаи асосии турнири UFC 303 низ иваз шуд ва ҳозир ҳамаашро пурратар ба шумо мефаҳмонем. Шахсоне ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дошта бошен, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем, ки тӯли чанд сол мешавад ки онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. Ин бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои ин бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд, то ин ки шуморо ба роҳат бурда биёранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин рақамҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. Роҳи сафед дӯстон. Инак дӯстон, аллакай чанд рӯз буд ки овозаҳо буданд ки муҳорибаи Конор Макгрегор зидди Майкл Чендлер дар турнири UFC 303 барҳам мехӯрад, лекин ташкилоти UFC ягон чиз дар ин бора намегуфтанд ва баръакс онҳо промо бахшида ба ин турнирро нашр карданд. Лекин имшаб ҳамааш аниқ шуд ва муҳорибаи Конор зидди Чендлер дар турнири UFC 303 ки рӯзи 30 июн ба нақша гирифта шуда буд баргузор намегардад ва ба ҷои онҳо дар муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин мешавад. Акнун расман муҳорибаи асосии турнири UFC 303 байни чемпиони вазни 93 кг Алекс Перейра ва Довталаб Иржи Прохаска мешавад. Ҳамчунин дуюм муҳорибаи асосии турнири UFC 303 барҳам хӯрд ки дар он бояд Ҷамал Хил зидди Карлос Улберг меҷангид. Акнун ба ҷои онҳо дар дуюм муҳорибаи асосии турнири UFC 303 ду ҷангвари вазни ним сабук Брайан Артега ва Диего Лопес вомехӯранд. Ин муҳорибаҳо дӯстон аллакай расман эълон шуданд ва дар саҳифаи расмии UFC чоп шудааст. Ана ҳамин гуна тағйиротҳои калон имшаб дар UFC шуд. Чемпиони пешинаи вазни миёнаи UFC Исраил Адесаня баъд аз як соли танаффус ба октагон бармегардад ва ӯ ҳадафи баргардондани камарбандро надорад. Ман хеле шодум аз он ки баъди тақрибан як сол ба октагон бармегардум. Охирон маротиба ман ба он ҷо як сол пеш баромада будум. Одамо ба ман мегӯянд ки мо умедворем ки ту камарбандро бармегардонӣ. Ин корро кун мегӯянд. Аммо ба ман унвонҳо дигар дар кор нестанд. Ман барои сарҳоро аз тан ҷудо кардан мерам. Ин коре ҳаст ки ман кардан мехоҳам. Ман истироҳат кардам, худро барқарор кардам, тамрин кардам ва акнун вақти куштан омадааст, гуфтааст Адесаня. хотиррасон мекунем ки Исраил Адесаня камарбанди худро дар муҳориба зидди Шон Стрикланд аз даст дод ва баъди ҳамон муҳориба танаффус гирифта то ҳол ба октагон баромадагӣ нест ва акнун чӣ гуна ки мебинем ӯ баргаштан мехоҳад. топови ҷангвари вазни 61 кг UFC Кори Сентхаген барои омодашавӣ зидди Умар Нурмагомедов ба лагери тамринии худ Мухаммад Наимовро даъват кардан мехоҳад. ҷангварро ба монанди стили Умар ба лагер даъват кардан душвор аст, чунки онҳо ҳамаашон дӯстанд, ҳамаашон хешу таборанд. Лекин шояд ки ба ман Мухаммад Наимов кӯмак мекунад. ӯ аз Тоҷикистон аст. ба зали мо бачаҳо аз Тоҷикистон ва Озорбойҷон меомаданд. барои ҳамин ман чунин таҷрибаро дорам. стили онҳо каме дигар аст, лекин дар умум кам фарқ мекунад. онҳо танҳо дигар гуна усул ва ҳамлаҳо доранд, гуфтааст Сентхаген. ва дӯстон бояд гуфт ки Мухаммад Наимов ва Кори Сентхаген чандин сол аст ки рафиқанд. Кори дар чанд муҳорибаҳои Муҳаммад дар кунҷи ӯ буд, ҳатто пеш аз баромадҳои Муҳаммад дар UFC. ва дӯстон аз рӯи стил Муҳаммад дар ҳақиқат ба Умар монанд аст. Умар бо пойҳо хуб кор мекунад. Муҳаммад бошад баъзае теквандо дорад ва ӯ низ бо пойҳо хуб кор мекунад. Умар гӯштини хуб дорад ва Муҳаммад низ гӯштини хуб дорад. ва дар ҳақиқат Муҳаммад ба Кори Сентхаген кӯмак карда метавонад, албатта ки агар ин чизро хоҳад. ногуфта намонад ки муҳорибаи Кори Сентхаген зидди Умар Нурмагомедов рӯзи 4 август ба нақша гирифта шудааст ва муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night хоҳад шуд. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.